расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук панҷум рақами рейтингии Родригес зидди шашум рақами рейтинг Жан Силва рӯзи 13 сентябр дар турнири UFC Нохче. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Агар шумо кирм дошта бошед ё ки ягон аъзои оилатон, фарзандотон кирм дошта бошанд ва намедонед ки чӣ хел ин кирмҳоро нест кунед, ширкати шифофармо ба шумо равғани Вормексида тавсия медиҳад ки ин равған 9 намуд кирми одама нест мекунад ва ҳамчунин дигар паразитҳои одама несту нобуд мекунад. барои заказ кардани равғани Вормексид ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва ширкати шифофармо ба ҳама ҷо ба шумо дастсафка мекунанд. ҷангори пешинаи вазни сабук UFC Дастин Порие боварӣ дорад ки дар муҳориба зидди Оливейра Арманд Сарукянро шортҳояш наҷот дод. ин муҳорибаи хеле наздик буд, лекин Армандро шортҳояш наҷот дод ва ман намефаҳмам ки барои чӣ оиди ин чиз ягон кас гап намезанад. ба ман бовар кунед, агар ки шортҳои Арманд поён намерафтанд, пас Оливейра ӯро фавран шикаст медод. шортҳои ӯ ба поён афтид ва ин чиз Армандро наҷот дод ки аз усули Чарлз раҳоӣ ёбад. усули Оливейра ба пуррагӣ маҳкам буд ва Армандро поён рафтани шортҳояш наҷот дод, вагарна ӯ таслим мешуд. маҳз шортҳояш ӯро аз мағлубияти фаврӣ наҷот дод, гуфтааст Порие. хотиррасон мекунем ки Арманд Сарукян дар муҳорибаи наздик зидди Чарлз Оливейра пирӯз шуд, аммо акнун аз рӯи овозаҳо онҳоро реванш интизор аст. чемпиони вазни нимёна UFC Ислам Махачев пеш аз муҳорибааш интервюи калон дода оиди рақиб ва оиди муҳориба фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман муҳорибаи худро зидди Маддалена чанд маротиба тамошо кардам ва ростӣ ҳамон муҳориба ба ман писанд наомад, чунки дар ҳамон муҳориба ҳадафи ман дар ду вазн чемпион шудан буд ва ман танҳо барои ғалаба ҷангидам. баъзан корҳоро накардам, корҳое ки ба ман ғалабаи фаврӣ оварда метавонистанд. ман мефаҳмидам ки ҳар як раундро гирифта истодам ва танҳо ки соҳиби дуюм камарбанд шуданд дар кор. агар ин муҳорибаи оддӣ мебуд ё ин ки агар мо реванш гузаронем, ман боварӣ дорам ки ӯро қариб дар ҳама раунд фавран шикаст дода метавонам. ана дар ин муҳорибаи дар пеш истода барои ғалабаи фаврӣ ман бисёртар риск мекунам, чунки фавран шикаст додани рақибон ба ман писанд аст. рости гап фикр мекунам ки баъди якум текдаун ман шанс пайдо мекунам ки муҳорибаро фавран ба анҷом расонам, чунки ман гӯштани ӯро дар замин дидам ва гӯштани ӯ дар сатҳи баланд нест. ӯ зарбаи хуб дорад, дастони дароз, ӯ дистансияро хеле хуб идора мекунад ва доимо ба қафо меравад, лекин ман боварӣ дорам ҳамин ки ман ӯро ба замин афтонам муҳориба фавран ба анҷом мерасад, гуфтааст Махачев. ҳамчунин Ислам Махачев оиди бохти ситораҳои UFC Ҳамзат Чимаев, Илия Топурия, Алекс Перейра ва Конор Макгрегор фикрҳои худро баён кард. мо бо дастам оиди бохти онҳо гуфтугӯ кардем ки сабаб чӣ шуда метавонад. шояд баъзеи онҳо таваҷҷӯҳи худро гум карданд, шояд баъзеашон кам тамрин карданд, лекин зали мо чунин кор намекунад. мо доимо тамринҳои вазнин мегузаронем ва аз дигарон дида зиёдтар кор мекунем. фарқ надорад ту чемпион ҳастӣ ё не. дар дохили толори варзишӣ мо ҳамаамон якем ва ҳамаи мураббиҳо ҳамаи моро маҷбур мекунанд ки сахт меҳнат кунем, гуфтааст Ислам. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Ислам Махачев ва довталаб Иен Гери аллакай рӯзи 15 август дар турнири UFC 330 мегузарад ва муҳорибаи асосии ин турнир мешавад. ва биёед мебинем ки сардори UFC Дана Вайт оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад. фикр мекунам ки ин муҳорибаи хуб мешавад. агар мо ба корҳои метавонистагии Иен Гери аҳамият диҳем, пас ӯ доимо одамонро ҳайрон мекунад. ҳимояи ӯ аз текдаунҳо то имрӯз беҳтарин буд ва мо мебинем ки оё ӯ дар ин муҳориба дар стойка монда метавонад ё не. рости гап, агар ӯ дар стойка истода тавонад ва нагузорад ки ӯро ба замин афтонанд, пас ӯ барои Ислам хатари ҷиддӣ шуда метавонад, гуфтааст Вайт. дӯстон, худи шумо бо суханҳои Дана Вайт розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.